вақте ки ма масалан дигарро мебинам ки зебо аст ва худ ма дар оина мебинам ки зебо нестам, беҳад ғамгин мешам, баъзан гирия ҳам мекунам. аввал ин ки ҳар ҳусне ки ба шумо додагӣ парвардигор додагӣ ва баъзан шайтон васваса мекунад ки барои баъзе неъматҳо мо ношукрӣ кунем, барои баъзе корро ношукрӣ кунем ё ба даргоҳи худованд гириявузорӣ кунем. ҳар ҳусне ки ба мо дод дар рӯзи қиёмат ба боигарӣ мо нигоҳ намекунад. ҳусн рол намебозад на дар зиндагӣ, на дар ин дунё, на дар охират. барои ҳамин ин масъала да худтона дӯст бидоред. муҳим нест бояд худта дӯст дошт. ин чиза дар рӯзи қиёмат шояд ки ҳамин одамо хурсанд шаванд ки худованд ба ино ҳусн надод. якмш ҳусн як неъмат аст. агарчи бошад неъмат аст, агарчи набошад ҳам як подоши хуб аст. барои ҳамин ин набуданшам шояд дар охират барои ту хуб боша ки саволҷавобат назди парвардигор осонтар мешавад. дидем ки баъзе хубрӯён то чӣ андоза мардума бахҷон ҷалб мекунанд ё ки сомонаҳои иҷтимоӣ мекушанд. ин хуб нест. ин гуна зебогӣ на ба ман лозим аст, на ба ту лозим аст. ҳеҷ вақт ҳаваси ин гуна зебогиро накунед. ҳамун ҳусне ки дорен беандоза ба даргоҳи худованд шукр кунед. худтона мега ба беҳтарино муқоиса накун дар зиндагӣ. ба як нафаре ки аз ту дида хубтар аст, зеботар аст муқоиса накун. агар ши ҳусни зебо надорӣ, худта ба як бемор муқоиса кун, ба як одаме ки даст надора, пой надора, ҳарф зада наметона, шунида наметона, дида наметона, худта ба ино муқоиса кун. он вақт дар муқобили ино ту беҳтарин зоти худованд ҳисоб мешӣ. барои худта дӯст дор.